ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро, имрӯз навор кардем аз молбозори ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликӯл Пешбексатторов Гаравтӣ якшаҳми бозор. Навор кардагем говҳои гусоладор буқаҳо барои бастан, буқачаҳо, гуноҷинчаҳоро навор кардагем. Бародаро, наворро пурра тамошо кунед. Нархи кунҷора 4 сомону 80 дирам. барои пешрафти канал яктай лайк. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канал обуна шавед. Мо наворро сар кардем. наворро сар кардем аз молбозори ноҳияи Дӯстӣ Пешбексатторов якшаҳми бозор Гаравтӣ. гоҳи гусоладори сиёҳкарпат сар бега 10 литр шир, гусолаш гуноҷинча, мода гусолаш сар бега 10 литр шир доштааст. нарша 20 000 мега муомила дора. бародаро, 20 000 муомила дора. 17 000 бозор кардааст. баландиш айвайда кама пурсидестам. бародаро, 20 широш чочош мали тоза. сар бега 10 та шир, якум гусолаш медасодиш. бародаро, калондарем буқаи бозор, буқаи сементал. нархиш 40 000 сомон мега муомила дора. 40 000 сомонӣ муомила дора. бародаро, килобаркаш 42 сомонӣ кардаиста додагӣ нест. муқа беҳад фарбе. Sendan bak da. Bozor ish qilyapti. Balandlichi. Qancha barakat. tarozi 32 kadaysa barодаро. 32 000. Degan joyda kurs ko'p. Agar buni agar mayli, agar men guzashtagi бародаро, савдо шудааст гоҳи гусоладори местни маҳаллӣ, гусолаш мода 8 000 савдо шудааст. мана чочош саҳару бега 5 та шир доштааст. 5 литр саҳару бега 8 000 мол савдо шудагия. бародаро, бародаро, ина як дигар гоҳи гусоладор карпати бақувват, гусолаш мода, дуюм гусола. нархи навош 19 000 муомила дора. бозор 17 000 кардааст. ҳозирашта додагӣ нест. то 15 ра ҷӯшидагӣ будааст. мана чочош то 15 литра шир ҷӯшидагӣ. мана як гусолаш модача, мода гуноҷинча. гусолашам хелсонош калон пушкулад. 17 000 бозор кардааста. ҳозирашта додагӣ нест. бародаро, дига гоҳи гусоладор 12 000 бозор кардааста. шириш чанқа? Шируш 10 литр 8 та гарант. 10 литр 8 литр да гарант метамага беғазаи гусолаш. гусолаш буқача ина гусолаш. бародаро, чанд кад бозор? 13,5 бозор. 13,5 та бозор кардааст. бародаро, сар бегада 10 та шир 13 бозор кардааст. надодааст ҳозирашта.
Barодаро ина гови гусоладор не гуножинчаш мол шудагиай сар бега ҳозирам 8 та шир доштааст мана гуножинчаш не гуножинчаша бародаро хоб бо буқа рафтаги будааст якини моа буқа рафтаги будааст бародаро сар бега 8 та шир нархаш 17000 муомила дорад вақти навтаваллуда то 12 литра ҷӯшидагӣ мега ҳозир хоб гусолаш хеле калон шудага гуножинчай қариб ки мол шудага гусолашаша сөйлен YouTube'ga chiqaylik. бародаро ҳасан ака салом қабул қилasiz savdo qilyapsizmi yo tomoshami nechi qildi aka bozor nechi qildi 15 qilyapti. 15000 bozor qaraydi 15 ming qo'yadi якта моли гусоладори беҳад зур ёфтем мана бо қачаша тамошо кунен аввал баъд почиша нишон медем баҳо шуш ма буқачара тамошо кунем бародаро иншоалло ай буқачаш сумша меброрен мана очаша боз мегирем ай қафошам ина бародаро моли наи акай бародаро 12 литр шир дора мега агар сер кунен 12 та хели баҳзур 12 литр метия мега касе харидор боша мега бигирем буҷӯшен ширша проверка кунем баъд сумша битем мега ҳамиқа гаранти додаста нархш 20000 муомила дора бозор 16000 кардеста озирашта додагӣ нест бародар ҳай дандонуша мебинем ака дандонуша нишон метӣ биё ку ина дандонуш бародар чорум бисора шида дандонушам нишон додем ҳозир рақами телефоншам мегирам каседа маъқула иншоалло харидорӣ мекунем хоб рақами телефон 25 635 98 98 харидоро боша занг мезанед адрес гарантия бародаро на яка хати гап мезанед харидорӣ мекунем бародаро ина ба хоҳиши шумо гуноҷино барои ем бастан пурсида будем барои бастан ина гуноҷин барои бастан бародаро 7400 соҳиб шуте мега ина харидор 7200 кардеста амира озирашта додагӣ нест бародаро ина савдо дорам савдо шид бафтон нечи bo'ldi 7300 ҳози барака шид бародаро ина болои савдо омаде 7300 сомони савдо шид барои фурӯш гирифтагира бародаро бизнесменҳо гирифт 7300 бародаро савдо шидеста гуноҷинчаи швед Haydi bozi anlamadı, iş anlamadı. Ne diyor arkadaşlar o da Aga insan ama bu saat bundan saat гуноҷинчаи швед бародаро байнда 100 сомон монд 5900 харидор кардаиста соҳиби 6000 ровна мега як сум кам намешавад байнда 100 сомон мега бародаро ҳай савдо шид дар экран навишта мемонад бародаро ина
ахир савдо шуд бародаро 5925 сомонӣ савдо шуд 5925 6050 сомон соҳибаш гузашт ба оянда 40 сом мондагӣ буд бо ҳамин 50 сомду тақсим кардам 5925 сомонӣ савдо шуд бародаро хуноҷини швед бародаро нархи буқачаҳо панҷини мегаи наи буқачара муомила дорам бозор ай 43 то 46 карда истад ай 4300 то 4600 бозор карда истад ин ай буқачара бародаро 4.5 карда аст 4500 сомонӣ ира карда истад бародаро савдо шудааст сетта буқача якта сафед ина якта месия у сафед ала Beni ham munobga qo'yib, tasirasini ko'rsin. Qarab tur. як qarab ekan vatan ko'rar ekan Olimda asadi. ина бародаро наи ҳар сеша бародаро бозор 12500 сомонӣ пурсидаста ҳар сеша як ҷоя ҳозираште додагӣ нест 12500 ина 5000 муомила дорад бозор нечи соря 4400 бозор пурсидаста бародаро бача шура бародаро ина якта бачаи дига савдошидаги шаёфтем 5000 савдоши насумша ҳисоб кардааст 5000 ҳара миёнаш дароза ҳози контракт нотуғри қапидаистадаги ина буқача 5000 ровна савдоши бародаро ина сементалда ай нархи сарангиш 1000 сум пуш кардааст ҳар 32 кадаиста буд ҳозир 33 бромадааст ҳолиам савдо нашида